салом дӯстони азиз, мехоҳед ки миёни шумо дард накунад, мехоҳед ки шумо аз баъзе касалиҳо дур бошед, пас ин миёнбандро интихоб намоед. Наворо то охира тамошо кунед ва фикри ақидаи худро дар описания нависед. Салом алейкум дӯстони азиз, акнун имрӯз барои мо як чиз заказ кардан аз Тоҷикистон, поясте ки барои астрахандоз ё ки ҳами кастет мегӯянд, корсет ортопедический да барои миён, дидесем барои миён нафароне ки миёношон дард мекунанд ё ки устуғон дардан ё ки мисол касал ягон касал доранд. Ана дӯстони азиз моро аз Тоҷикистон рӯй кан. Дар ин ҷо размерош ҳастанд. Ҳозир мо ба шумо яктан размерошро мегӯм. Размерош SK, MK, LK, XL. Поёнда нарасонагия 55 ба 80. Ин размерошро метавонед нигаҳ накунед, барое ки ин ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. Нигаҳ кунед ки ин ҷои кашиш дорад. Аз инҷа ба инҷа мекашед, чӣ қадар хоҳи майда мешавад, ина бинед. Диден? Якум ба дуюм, як тараф сахт мекашад, як тараф маҳкам мешавад. Аз ин размер то ин размер мешавад, аз ин размер то ин размер. Агар размер шумо талияро донем бо хубай, надонем ҳеҷ гап надорад. Вақти заказ кунед аз Тоҷикистон, пояс рафтем, анам хеле пояс интихоб кунед. Технология здоровья. Барои чӣ ина интихоб кунед? Ман ба шумо мегӯям. Барои оне ки ин чӣ хубӣ дорад. Дар инҷо наистагия 6 рёбр дорад, 6 оҳанак дорад, мисли ҳами қабрғаи одам 6 дона дорад, висаташ 25 сантиметр. Чини як ваҷаби дароз. Ин коробкаша ин тараф мемонем. Баъд мехонем барои чӣ. Ман ҳамин худаш ҳами пояста. Ина десен. Ана ки пак меша. Ана инҷа бинем ки ҳар ҷое ки резин мондагия кун, ҳами резино. Десен ҳами резино қабрға мегӯянд рёбр. Яъне оҳан дорад. Ин намемона ки оҳани сахти бад нест. Ин намемона ки миёни шумо қатъ шавад ё ки ба падару модаратон ба кадомира гирифтан бошед. Хубиш дар чӣ? Ин тарафа мекунӣ, она ки маҳкам мекунӣ, бо аз инҷо боз дувайме дорад. Дидед ҷои маҳкам кунӣ. Ана ин тараф шаи хел мемонӣ, бо аз ин тараф ҳам дора ина. Не, шумо дар кадом размере ки дар кор бошад, мана ба инҳо метавонед, ба воситаи инҳо метавонед ки размер кунед. Ин баландию пастиш ба хотири анами қоматон рост бошад. Диде? Ана дӯстони азиз, агар имконият бошад, ҳозир ман як пӯшида ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хела дар Рустамбул. Ҳозир дӯстони азиз, инҷа бародари мо омадаги навор мекунам, мо мепӯшем. Ин дурасте? Дӯстони азиз, ҳозир ман мепӯшам ва ба шумо нишон медиҳам. Ин на танҳо барои занакҳо, балки барои мардакҳо мешавад. Мана хеле маҳкам мекунем, зара мекушем. Дидед? Тараф мекушем, тарафа баҳазур мекашем. Ана инҷа, ҳамо. Баъд аз инҷа метавонем ба ин маҳкам кунем. Ана. Мана хеле метавонем баҳазур маҳкам кунем. Маҳкам ки мана пӯшад. Пӯшад не, рӯёбрускоя кунем 6 тараф. Намемона миёни шумо қатъ шавад ҳисоб. Арами миёнтона сахт мекапад. Метавонед то охира кашем. Кадом размере ки шумо дар кора, ҳамон размерда метавонед шумо бикашем. Акум ман бузболатара кун. Ана азизам. Ана ҳамин бародари азиз, ҳама каса дӯстони азиз, ин поясте буд ки мо барои модари худ интихоб кардем. Иншоалло ки ба Тоҷикистон роҳӣ мекунем. Гузари пургай рафта мераса. Ин яке аз поясҳои беҳтарин аст ки на он қадар ҷои зиёдро мегирад. Вақте ки дар кор набошам, қа мекунад як халтача сефкача мепартояш меравад. Ана коробкаш. Беҳтарин пояста. ҳаминҷа ҳамаш навистагия барои чия? Барои чӣ навод? барои ҳамин дӯстони азиз, вақте ки рафтем интихоб кардем дар мағоза, аз ҳама қиматаш ҳамин аст, аз ҳама хубтараш ҳамин аст. Агар шумо биёед ки арзон гиред, арзонаш хеле оҳан надорад. рёбрчка 6 дона надорад. ҳам хеле просто так меҷиқад вай мекунад. Ай оҳан дорад ки намемона миёни шумо мисол дард кунад. Саломат бошед дӯстони азиз, то бозӣ.
Salim abi, Roma, Roma,